барои чӣ бо тавассути дучарха бисёр чанд соли тӯлонӣ аст ки бо дучарха хеле машғул ҳастам. Ҳамчун ҳавасманд дар Душанбе чанд бор ҷоиза гирифтагӣ будам. Мисол чӣ ҷоизаи якум бошад. Мақсад хеле да ман ҳамин чиз маъқул буд. Баъд ҳам дунёро дидан, нияти дунёро дидан. Бисёр дӯстои нав пайдо кардем, бисёр бародарои нав пайдо кардем, бисёр ҷаҳонбинӣ васеъ шуд. баъзе шаҳрҳое буд ки мо гузаштем, байношон шаҳр кам аст. Мақсад ҳамин рӯи калон, рӯи дур аст, байношон шаҳр кам аст. хӯрока онҷа ёфт кардан бисёр душвор буд. Мисол на чӣ мағоза бошад, чӣ ҷойҳое ки ошхонаҳое ки хӯрока мепӯшанд набуд. Ҳакӯи аз 30 чанд рӯзи сафармон шояд як 3-4 рӯз ҳам хеле гузашт. Дигар рӯз хеле тангиси хӯрока каштагӣ набудем тамоман. Масалан дар Ӯзбекистон тамоман бисёри вақт моро фақат даъват мекарданд бародарои мусалмонон, бародарое ки дар вақт медиданд, ба хонашон даъват мекарданд. Бисёр мардуми меҳмондӯстанд, бисёр бо чеҳраи хеле хандону бо хеле бо як огӯши гарм моро хеле ба хонашон таклиф карданд. хеле шод шудем дар он ҷо. баъд дар Озербайҷон ба мисли Ӯзбекистон нестаю. ба ҳар ҳол ягон зиддият, ягон бадӣ надидем дар он ҷо. Дар Эрон ҳам ба мисли ҳамин аст. Алҳамдулилло, худованд худаш рӯи ки мо як рӯи хуб аст, рӯи беҳтарин аст. дар рӯи мо фақат одамои хубро нишон дод. мушкили асосӣ дар ҳамин буд ки гирифтани визаи махсус барои ҳаҷ буд дар дохили Тоҷикистон. Мақсад манами асосӣ агар гӯем ки байни шаҳре ки мисол дуртар ҳамин аз Душанбе Панҷакент ҳамин 2 бор ҳамин ҳар сол ҳамин омада мерафтам бо дучарха. байни давлатҳо ки бори аввал дар 3 нафаре ки бошем, ҳамин ҳар 3 нафар дар таҷрибаи байни давлатҳо бори аввал аст. оянда барои он касоне ки ҳамин чиза мебинанд, дигар дар дилшон ҳавас пайдо мешавад. Мақсад ки мегӯянд ки мо мерем, дигар ҳавасманд мешаванд. ҳамин боз мегӯям ки хеле ин роҳи шӯхӣ нестай. Мақсад одам бояд пеш аз ин роҳ омадан хеле бояд тайёрӣ бинад. Мақсад ки бемашқ тавсия метиҳам асло дар ин роҳ наброн беҳтар аст, барои ки хеле душвор аст. ман алҳамдулилло ҳамин чанд соли таҷрибаи ман ба ҳамин роҳ хеле ба ман ёрӣ дод. ҳамин рӯзҳои охир вақте ки дар Эрон будем, бояд ҳамин билетҳоро барвақт гирифтан дар кор буд. Бояд ҳамин мобайни 2 рӯзада мо то ҳамон шаҳри Бандаравоса мерасидем. ҳамин 2 рӯзба масофаи 410 километр бо роҳи кӯҳроҳ. мақсад кӯҳ ки мақсад гардан дорад, перевал дорад. бо роҳи кӯҳ ҳамин масофае гузаштем. дар Тоҷикистон иқа масофае гузаштан ин хеле душвор буд. мақсад нафаре ки аз мо буд камтар ҳамин аз ҳисоби ки таҷриба надошт, аз ҳамин ҳисоб баъзе ҷо буд ки роҳҳо хеле танг буд. аз ҳамин ҳисоб чанд боре шуд ки дар мошин бор кардему пеш аз мо рафта ҳамон дар он шаҳре ки мо мерем моро интизор шуд. Эрон қариб 1900 километр гузаштем дар Эрон. дар Ӯзбекистон қариб 800 километр гузаштем. ҳамагӣ ози аз 3000 километр зиёд шуд.